Чӣ гап, ҷавотабек, чӣ гап пайдауҷа? Телефон мехаран якум. Не, якамон телефон хардагиян. Телефон Samsung Galaxy A55, чехол задем, стеклош часпондем, хеле чехоли киногия да. Нархҳои телефон и 8 ба 128 харидорӣ кардагиян, ахтам 8 ба 128 яка. Ям 8 ба 128 харидорӣ кардагиян A55. Якамон хеле чехол гирифт, якамон чехоли хеле, бигем, кинои Пулат Талендар воре гирифтагиай. Памятҳои 8 ба 128 чай, кадом як нархҳошон дар кор мешавад, нархҳошро фаҳмидан мехоҳанд, рақамҳо дар болои экран. Барои мисол нархҳоро фаҳмидан фақат WhatsApp менависӣ, 2 минут пас ҷавобшам мегирӣ. Ва телефонҳои Samsung Galaxy, мошалло, Samsung Galaxy A55 5000 маш батарейка доранд, 50 мегапиксел камера доранд. Ҳозир камераша мебинем, камераш чӣ хеле мегира. Так, накунед. Так, ине боша камераша, камера селфиш боша, камераи пешша, основной камераш 50 мегапиксел стандарт, ина чӣ хел пеш мебиёра. Мана. Камераи пеш боша 32 мегапикселай. Се камера дорад телефон, 5000 маш батарейка, ҷои зарядкаш Type C ай. Хай, ишани ҳами хел. Ва оз мебинем, ки подаркҳои якамон чӣ мебирояд. Так, як рости гап, ба сари Redmi Note 13 Pro Plus омадан, не ки Samsung A55 маъқулшон шид. Ира грузить чун кардем, ира гирифтан, короче. Беги, яка, подарката. Подарка 55 хитам беги, яка, яки заодно, як як бора. Хоб. Чӣ биромад, ака? Ин, ака, як мошинка биромад. Ин мошинкаро мегири, ака, хай ами чо када тирмуз бача? Инам хеле мошинка, яка, мегирӣ, рӯзои нағза истифода мекунӣ, тӯи пӯй мерай. Э бача, имрӯз рӯзи мошинко дар кӯи якадан мошинка биромад, ҳар душа 55 гирифтагиян, ҳар душ дар мошинка биромадагиай. Тоҷикистон мераванд, дар самолёт ҷанг шона шава гуфта, ҳарча як хел чиз дадагим. Вале бовар ка, барои нами чихоло ҷанг мешава, ака. Ака, ти хе гирифтим, ай хе гирифтам. Алиш нака, ака, ти хушрӯай. Ва чӣ хеле гуфтем, магазини Реалфон ай, телефонҳо аз 6,5 ҳазор рубл сар мешаванд, рақамҳо дар болои экран. Доставка даруни Москва, доставка тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми шаҳру ноҳияи Тоҷикистон ҳастай. Як бор дига мегӯм, рақамҳо дар болои экран, магазини Реалфон, марҳамат, заказ кунед, телефонҳо арзон шудесанд, айпага бо 500 то 1000 рубла арзон хоҳад шуд. Магазини Реалфон.